ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар шаҳри Исор қарор дорем, рӯ ба рӯи бозори нав. дар ин ҷо бозори нав мебошад ва аз ин тараф автовокзал ва бозори шаҳри Исор мешавад, маркази шаҳри Исор. дар ин ҷо алиф ва ошхонаи Дидор. хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз дар доми Дидор ҷойгир аст, дар ман ҳамин бино дар 4 ошонааш. худи бино аз 6 ошона иборат аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф ҳам раҳ аст, аз ин тараф ҳам раҳ. ман ҳамин подъезди имрӯзаем. дар 4 ошона қарор дорем. хонаи имрӯзаамон ман ҳамин мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. техпаспорт дорад, доми Дидор мебошад, лифт надорад. дӯстони азиз, навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом, кладовка, якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб яъне спальни ва дар ин ҷо дӯстони азиз ошхона мебошад. дар хона се чиз меистад дӯстони азиз. кухни гарнитур меистад, кондитсионер ки дар он ҷо ҷойгир аст меистад ва термикс ки дар ҳоҷатхона ва ҳаммом ҷойгир мебошад. ҳоҷатхона ва ҳаммом, ин ҷо кладовка, чӣ хеле ки дидем фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед хона таъмири хуб дорад. медароино зиндагӣ мекунем. ва дар рӯ ба рӯи бозори нав ҷойгир аст. дар ин тараф аллакай автовокзал ва бозори ҳисоб мешавад. ва ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальни мебошад. доми Дидор аст. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳову садиқову дигару дигар, бозор ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд ва нархи хона бошад 315 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки маро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.